алайкум дӯстон ва бинандагон ва подписчикони канали мо рӯзи ҳаматон ба хайр шадӣ бошад. Дӯстони азиз, ва инак дар навори имрӯзаи мо бо хоҳиши баъзе подписчико ки пурсида буданд ака ҳамин уровни лазер барои чӣ дар кора ё ки чида истифодаш мебарӣ дар ҳамин гулзанӣ нафаҳмидем ростига. Ба хоҳиши шумо бародаро ҳозир мо сабират мекунем лазера, ҳамин уровни лазера. Дӯстони азиз, пиштишда ҷои батарӣ дорад. дар анамҷа аввал ина батариёша мемонем. Батарира ин пул дворӣ мехӯрад. Нахе батариёша мондем. Баъдан кришкаша маҳкам мекунем. Баъд поя дора ина дӯстони азиз, поя дора. Ин ҳаминҷада сахт мекунем, ира лазера дар пояш сахт мекунем. Анам хеле сахтш мекунем, сахт кишид ина дӯстон. Баъд поёша метавонӣ кадом размере ки хита маъқулай бимониш. Ҳамин қадар ина дароз мешавад поёш. Фарқ надорад, размери пастиш мемонӣ, дарозиш мемонӣ, зависаи худат мекунад. Дӯстони азиз, ина пояра мо торикем мондем. Дил хоточкада мемонӣ лазера. Бо агар буфорад ки мақсад баландтар вардори лазера, наира ҳуй мекунӣ. Хел таометӣ бо лазер мехеза. Хел таош метӣ на лазер дил хо размерда мехеза, баланд мешава. Кадом размере бихоҳӣ мемонӣ лазера. Ина. Ва баъдай пешай ҳама дӯстон главни лазер буданаш чиро дар назар дорӣ, барои чӣ бояд лазер мо асосан дар кора. Вақте мо лазера вадиноӣ накунем, наинҷа ина ду точка чӣ дора? Пештар биё. Ду точка ина уровни дора. Ду точка. Ана миёра мо нол мекунем дӯстон. Ина ми регировка кунакош ина нолш мекунем. И тарафша ина ронаке. Бо мегзарем ба қисми тарафш ина. Бо ина ин тарафша рона мекунем. ина мақсад ду точка ҷои ронакунӣ дора, уровнӣ дора. Ҳар ямеро вақти рост кунем, ина пояшам ростай. Пояшам вадиноӣ дора. Пояшам метавонем рост кунӣ. Ина пояшам ростай. Баъдан дӯстон ина лазера инами як кнопкаи главни дора, уровни ҳам рост мешава мақсад. Ина меша мевардорӣ. Хел лазер дуруни лазер бозӣ мекунад вақти ира вардоштӣ. Ва ина метавонӣ анам хел гирёнаш кунӣ. ина хоҳ плитка мезанӣ ё ки гулзанида асосан барои угла иш дар кора дӯстон. Ина айнами угли хона фарз кунем сар кади гулзанира. Ай анами угл метавонӣ анам хел рост кунӣ, баъдан бизанӣ. Вақти ҳамин лазера рост кардӣ, тана инами хатқати гула зада мегирай, угли хонара меёбӣ нол мекунӣ. Ина дӯстон, агар плитка бизанем ина бо. Барои плитказанӣ ҳам дора. Плитка ҳам мезанӣ. Мақсад хатам рост мекунӣ, абоям мезанӣ, паталокам бизанӣ мешава ба ин лазер. Любое кора метавонӣ ба уровни лазер бизанӣ. Ва иро фаромӯш намекунем, чунки дастгирии шумо пешравии моай. Ва бо хоҳиши ина шумо бародарон мо лазера тарзи сабират кардан, рост кардан ҳамаша ина навор кунем, пешкаши шумо гардонем. Ва ҳам лайка бимонед дӯстон. Касоне ки дар канали мо меҳмонанд, ҳатман даромада обуна шаванд ва боқӣ сарбаланди хонаобод бошед. Дӯстони азиз, паноҳи ҳаматон ба худо то навораи ояндаро.